ҷарроҳӣ ва рекесели бе наркоз, бе дард, ҳамагӣ 30 дақиқа ва босифат. Салом дӯстон, ман Хидралӣ Суҳроб, духтур-уролог-андролог ҳастам. Бисёре беморон варикоселе доранд, аммо аз наркоз ё ин ки аз дардмандӣ метарсанд. Ягон ҷои тарс нест, зеро имрӯз ҷарроҳии варикоселектомияро бе наркоз гузаронидан мумкин аст. Бо истифода аз маҳлули лидокаин ва навокаин мо ҷои ҷарроҳиро беҳис мегардонем ва бо шумо суҳбат карда ҷарроҳиро босифат мегузаронем. Ҷарроҳӣ албатта бедард мегузарад ва ҳамагӣ 30 дақиқа давом мекунад. Пас аз амалиёт шумо метавонед ба хона рухсатӣ шавед. Агар дар шумо варикоселе ҷой дошта бошад, метавонед ба ман муроҷиат намоед.